ичхе гзаштеса ба фикрм чайдагӣ ҷимидана метонӣ кисопури қандқанфи бананро эҷада ба ҷо кайги ин суханои ман одамое ки дурус пеш бовар кардем гнидои группа бисёри экстремистро ин назарияти террористои запрещенора камтар ҳизоб кашем беномусо садқаи ҳамин миллат кина шумора динфурӯшо курнамако мега ку иқболи чумо мара тамоми мақомото занг зада ман одам дорам бо яхиле мара мегӯй ки во одам дорам касе ки шояд гӯш кунем ҳам одамое ки дастгирӣ мекунем боварӣ дорем группа бисёри экстремистро ин назарияти террористои запрещенора кадом мақомот не только Тоҷикистон и Российская Федерация ҳам одамое ки дастгирӣ мекунанд именно иқболи чумора ма кашидагӣ мушон чӣ фаҳмидем